Соҳиби чанд фарзанд шудед? Панҷ духтарча дорам. Аз сабаби ки духтар зоидед, ба ҳамон хотир ҷудо шудед? Аз сабаби ҳамин хел буда барои духта карданата мерава, гуфтам, не, намерава, гуфтам, не ки ам ба гапи падару модарам омад, рафт. Шумо дар шикасти зиндагии худтон шавҳарро гуноҳгор медонед? Бале, ман ҳатман шавҳарро гунаҳгор медорам. Вақте Кӯдако очи қати зиндагӣ мо мебироем, мерем хонаи дадаи худам. Пешниҳоди сахт ба модар. Имрӯз чӣ маҷбур сохт, ки сароянда шавед? Алами бахти шикаста ё ин ки чизи дигар? Ха, ку будаге, Рустамҷон, ӯ телефон ҳами хобаш мебурд, аввал ман телефон мекуфтам. Чикор кунем? Опел бихарем ё ки Лексус бихарем? Чӣ кунем? Ждать кунем? Ҳама маъруф, чӣ хел? Бо дар фикри чӣ проблема дорӣ хеле? Ҳам як миқдор маблағ дорум, ҳамро намедонам, мегум, Опел бихарем ё ки чикор кунем, ки ҳамро Лексус кунем. Ман бисёр орзу дорум, ки Лексус бихарем. Ман роҳи ҳалли инро медонам, просто камтарак сабр кардан дар корай. Ӯ чӣ роҳ дошта? Ягон сум метӣ ки? Ягон сумуд наметавонам, просто меҳнат кардан дар кор. Аки чӣ хеле меҳнат кардам дар кори деи телефон? Бо роҳи пакет опшн ҳозир нишон метавон пурра. Ку? Дар ин иҷа метавонем, ки пулта зиёд кунем. Хай. Ин иҷада аксияҳои ҷаҳонӣ ҳастае, ки медроем, бояд интихоб кунем. Иҷа аксия Apple дора, Microsoft дора. Ҳозир худмо интихоб мекунем аксия Apple. Хай. Интихоб ки кардем, ин иҷада суме ки си мондагия, иҷада метавонем, ки чанд қадар суме ки мемонем, ки Чанд сум сделка худо кунем. маъқул, ая? Бале, биё, ина ҳозир якта сделка мекунем. Ина 20 доллар не, 30 доллара, 32 рафт, 30 доллара сделка кардем. Ина ҳозир мебинем, ки поён рафтеса. Худмо ина мегирем боло равида. Аки боло мерам? Хай, О, мебинем. уже рафт. Яки секунд, 11 секунд, 10 секунд ждать мекунем. Бале, ждать мекунем. О. О, дидӣ, 57 доллар дар як минут ношида буридем. Зур ку, биё, як тай дига бо бикунем. Бо боло равида. Биё. Фақат боло рафтесааст. О. Илофаш ай 20 доллар 38 доллар буридем. Зур, дар бане ки ман нем бангиша нафаҳмидам. Ин ай сабзша фаҳмидам, боло мерафта, сирхша фаҳмидам, поён мерафта. Эй, чие? Искусственный интеллектае, ки айтани худат интихоб кунад. Ин худаш боло поён рафтан интихоб мекунад? Ҳамашо интихоб Биё мекунад. ку, як бор хай ба искусственный интеллект кунем. Боло боша, поён? Боло будааст. Боло. Брид. О! 42 доллар. Значит, и искусственный интеллектам худаш хеле зур обработка мекунад. Метавонӣ, ки бе ягон вақт нагирифта худаш интихоб Ман мекунад. як ча нафаҳмам, бисёр ҷо медрои, мисол ҳам хай платформо бонус монус дора, ай шумо дора ё ки надора? 100%. Вақте ки медори, ай промокоди Меҳроб 100 ки истифода бурдӣ, ба ту якум депозита 100% бонус метавад. Э, нормально. Кани телефони ма? Телефони ма ку? Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ки шумо метавонед, ки аз ссылка зери видео буда даромада регистрация кунед. Дар аввалин пардохт шуморо 100% бонус метавад. Имрӯз дар барномаи мо нафаре меҳмон аст, ки нисбати санъат, ҳунар ва овозхонӣ муҳаббати беандоза дорад. Ӯ дар ҳақиқат як занест, ки дар зиндагӣ пасту баландиҳои зиёдро убур намудааст, муборизакор аст. Ӯ дар шикасту рехти зиндагӣ ҳеҷ вақт худро гунаҳгор намеҳисобад, зеро атрофиён ба ӯ зарар расонда бошанд ҳам, вале бо мурури замон ӯ тавонист, ки тамоми ана ҳамон шикасту рехтро бо иродаи мустаҳками зан модар буданаш пушти сар гардонад. Марворид Имомзода, модари панҷ фарзанд, имрӯз шуғли дӯстдоштааш овозхонист. Бо дарду доғи зиндагӣ зиёд рӯбарӯ гаштааст. Биёед, беҳтараш ман ба шумо не, худаш як як ба мо қисса мекунад. Аввалан Марворидро ба барномаи худамон хушомадед мегӯем. Хушомадед. Раҳмат, Рустам. Азбаски барномаи мо рӯбарӯ унвон дорад ва мо бояд дар пеши чашми тамошобин ҳар чизе ки ман савол медиҳам, бояд шумо посух дошта бошед. Омодаед? Бале. Табатон хуш бошад, фикр мекунам, ки барномаамон хуб мебарояд. Афгор нестед, парешон Не. нестед, хаста нестед? Не. Саволи аввалро ман шурӯъ мекунам. Ва Марворид, зиндагӣ печутобҳои зиёд дорад, пастӣ, баландӣ, гармӣ, хунукӣ бисёр рӯбарӯ мешавем. Зиндагии шумо чӣ гуна буд? Зиндагӣ ма, хай, шукронаи Аллоҳ, соз буда. Ам камтаракам мардак дар зиндагӣ ғамон буд. Мардак, яъне ки шавҳаратон? Бале, шавҳарам камтар дар зиндагӣ ғам дод. Хай, баъд ҷудо шудем дига. Кай шавҳар карда будед? 2013. Оиладор шудед? Соҳиби чанд фарзанд шудед? Панҷ духтарча дорам. Аз сабаби ки духтар зоидед, ба ҳамон хотир ҷудо шудед? Аз сабаби ҳамин хел буда барои духта карданата, не ки бо рафта, ки оиладор шуд, айваям дута духтарча шуд. Ман фикр мекунам, ки ин тақдири илоҳӣ аст ва духтар таваллуд кардани зан гуноҳи ӯ нест, тақдиру насиб аст ва чӣ хеле ки табибон муайян карданд, аз мард низ вобастагӣ дорад. Ман ҳайронам, ки чаро мардҳо аз духтарони худ рӯй мегардонанд. Аку, намедонам. Шумо дар шикасти зиндагии худтон шавҳарро гуноҳгор медонед? Бале, ман ҳатман шавҳарро гунаҳгор медонам. Вақте бо панҷ духтарча ба хонаи падар, ба ҳавлии падар баргаштед, наздиконатон шуморо чӣ гуна қабул карданд? Мара наздиконам наоборот хурсанд шид. Монеа нашуданд, зид набуданд? Не, барои он ки хурсанд шуд, ки барои дар зиндагӣ бисёри бад азоб кашидам, лату кӯбҳо бисёр буд. Ҳар рӯз қар карда хонаи оча ба панҷ гулак рафтанам осон нест ку. Ҳар рӯз да мерафтам, меомадам. Дига наоборот модару падарам, аком ҳама хурсанд шид. Шавҳар чӣ кора буд ва барои чӣ мезад? Шавҳари ман махфӣ буд кораш. Ягон марди калонсол буд? Не, ёш буда, махфӣ буда, хайр, барои падару модараш. Марворид, зиндагӣ шикасту рехтҳои зиёд дорад, пастиву баландиҳои зиёд дорад. Зиндагии шумо чӣ гуна буд? Хушбахтиҳояш зиёд буд ё ки рӯзҳои ғамаш? Хай, зиндагим аввал соз буд, шукронаи Худованд. Камтарак дар ҳамин зиндагӣ шикаст хӯрдем. Хай, як лату кӯб буд, розигии падару модараш набуд. Яъне падару модари домод розӣ набуданд, ки шуморо? Не. Чӣ ба? Охе, мо нағзида гирифтем, ака, ҳамдигарро дӯст доштем. Ишқ сабаб буд, ки шумо ба ҳамдигар расед, вале вақтҳои наздикон охир намехостанд. Вақтҳои охир бояд оста оста меҳру муҳаббатшам дига шид. Дар зиндагӣ. Дар зиндагӣ меҳру муҳаббатам дига шид. Хай, ман соҳиби панҷ духтарча шидам, меҳру муҳаббати кам шуду. Баъд хай, баъд бо дабалом зан гирифт. Аз сабабе ки шумо духтар таваллуд кардед, аз ҳамин хотир? Ака, ба фикри ман, ки дар ҳами ҳаёти ман аз сабаби ҳами духта кардани ман буд. Ана мардак немега отай кӯдако. Ана ман фикр мекунам, ки аз сабаби ҳами буд. Вақте падару модараш розӣ набуданд, шумо чӣ хел хонаи онҳо келин шуда рафтед? Ман падару модараш розӣ набуд, ки мара худаш гирифта буд, мара падару модари худам хона харида буд, зиндагӣ мекунем дар шаҳри Яъне Бохтар. Дом чӣ мегӯянд ку? Хонадомод. Хонадомод, хонадомод шуда буд? Не, ма ака дар хонаи очам набуда, ба мара алоҳида харида будам. Ҳартун дар алоҳидагӣ зиндагӣ мекардед? Дар шаҳри Бохтар, дар Қурған. Гапу хабарҳо, гапҳои беҷо аз тарафи хештабораш ба шумо ҳам мерасиданд? Не, не, вообще тамада намерасид. Ягон кордор набудам. Хе, марде буд, ки ягон зота гапзан намеяд. Ба фикри ман, дар ҳами ҳаёт то ҳозирам хеле ягон кас мара гап намезад нашуди хонагӣ. Дар аввал меҳраш чӣ хеле буд ва дар охир? Ака, аямо аввал меҳраш соз буда, дар охир намедонам, ҳисоби модараш буд, падараш буд, ки ами фақат ҷанг мекофт, ҷанг мекофт, ҷанг мекофт. Дилма дар ҳами зиндагӣ ҷанг, лату кӯб гирифт. Ҷанги шуморо ҳамсояҳо мефаҳмиданд? Бале, ҳама. Ин барои шумо дардовар набуд? Бале, дардовар буд. Чӣ хел дардовар набуд, ки ай хона то хонаи модарта гиря карда, пои лиҷ бираи, дардовар нест? Шуморо чӣ гуна қабул мекарданд дар ҳолати даҳшат, бо сару рӯи хун? Бале. Чӣ мегуфтанд падару модар? Хай, чӣ мега падар модар? Мега, ки бачаам, зиндагӣ табқаб, зиндагӣ соз мешавад, имрӯз нашид, пага соз мешавад. Падару модар ҳамеша дар хубии фарзандон аст. Бачаам, тоқат камаш, соз мешавад, бачаам, тоқат камаш, соз мешавад. Хай, дар насиб набудай, да ҳаётам хел будай. Билохира тоқат тоқ шид ва шумо бо панҷ фарзанд ба хонаи падар баргаштед ё ки дар хонаи худ зиндагӣ мекардед? Ман ба панҷ фарзанд хонаи падар нагаштам. Ман хонаву дари шахсӣ аз худам буда, ман барнагаштагиам. Бисёри занҳо вақте мардро ба хонаи худ мебиёранд, яъне ки хонадомод мегӯянд дар ҷойҳои мо, вақте мард хонадомод мешавад, баъд занҳо забонашон дароз мешавад, ҳар як гапи шавҳар ба монеа мешаванд, гапашро ду мекунанд, гапашро намегиранд. Шояд дар зиндагии шумо ҳам ҳамин чизо буд: ман соҳиби хона. Не, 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 дар Ман зиндагии гапзан. ма, дар зиндагии ман хеле гапҳо набуд. Вообще-то дар зиндагии ман ҳамин буд, ки ман ҳамун одам меомад, ман ҷои шиштанша намеёфтам. Ман фикра намекардам, ки ту дар хонаи так шуда, дар хонаи падари маи. И гапҳо умуман набуд дар зиндагии мо. Вообще-то и гапҳо набуд. Ман фикр мекардам, ки дар ҳамин ҳаёти худам, дар зиндагим ҳамин хонаву дари мардаки ма буд. Ман ин фикра намекардам Бисёри умуман. занҳои мо як одат доранд: ҳамин ки мард сарашро ба бистар гузошт, телефонашро мекӯбанд. СМСҳои ӯро такрор Ха, ку мекунад. будаге, Рустамҷон, ӯ телефон ҳами хобаш мебурд, аввал ман телефон мекуфтам. Ҳамин чиз шояд сабаб шавад, ки муносибат вайрон Ҳами сабаби ҷудо шидани мо ҳай пушти ҳами я занги телефонӣ шид. шуд. Арӯсбоз буд? Не, зан гирифта буд, дарак наёфта буд. Ҳамин ки фаҳмидед, ки зан гирифтааст, қиёматро қоим кардед? Ҳамин ки гирифт, фаҳмидам, ки зан гирифта, худам дарак надоштам, дар хона будам. Ҳамон рӯзе ки зангаш задам, гуфтам, духтарчаи мада ки касал шудага, бояд ба беморхона барем. Зангаш задам, майлиш гуфта, агар бегон натонам, саҳар ҳатман меом, мебарам. Гуфтам, майлиш. Худам ҳамчу хел дар фикр задам, ки имрӯз шанбе боша, пага бозор аст, чӣ хел баленсо хак. Гуфтам, кӯдакай, майли, ҳеч намекуна. Боис фикрам, ки ба мани ҳамсоям дар омад хонам, ки ҳамхел тӯи тамошо. Шавҳар зан гирифт. Вақте зан шавҳарро аз таҳти дил дӯст медорад, ҳама ҳаёти худро ба ӯ мебахшад, вақте мефаҳмад, ки ӯ зан гирифтааст ва аз бо модари шумо рафтааст, барои зан дардовар аст. Бале. Шумо ҳаминро чӣ Дардовар гуна аст. қабул кардед, вақте фаҳмидед ҳамин гапро, дар ҳақиқат рост аст, чӣ гуна қабул кардед? Ман аввал бовар накардам. Ҳамин гуфтан, ман бовар накардам. Занг мезанам, занг мезанам, телефон ман намебардорад. Занг мезанам, занг мезанам, телефон ман мекаша, идоф полный телефон мекаша. Ман хеле ҷуръате надоштам, ки ба хонаи падар модари барам, бидаром, мақсад гап занам. Фақат занги телефон. Шом гузашт, шав шид. Хай, нигоҳ кардам, ки соатҳои уже 12 шид. Занг зад, тинҷӣ бири, занг зад, кор дад. Гуфтам, кори чӣ будӣ? Хай, баъд гуфтам, ҳамаша да занг гирифтӣ. Ҳам занака намедони, доду бой мекунад, ҷанг. Қоил шуд. Гарчанд зан дӯст ҳам дорад, вале бозам. Бале, ма ба вақте ки ҳамун зани гирифтагиш бо ма бахшида будамаш, Рустамҷон. Мо баъд ай буду духтарча дига кардем, сета буд, баъд духтарча, баъд ай зани гирифтагиш. Боз зиндагӣ кардед? О, дута духтарча кардам. Ин навбат чӣ сабаб шуд? Ин навбат сабаби ҳамин шуд, ки мара падару модарам коргар буд, гирифтан, дар вазифа мондан, ки мақсад кор куву фуромӯш ка ҳами одама, мақсад ки зиқ наша. Чӣ хеле ӯзи пай кор бурад, бегонӣ мерад, шаб ё шабпар қом мерад, ҷанг нака бисёр дар зиндагӣ. Хай, тоқат ки зиндагӣ мардак да чанд зани бигира, ӯра дига чӣ гуфта мешавад? Падару модарам фақат ҳамин хел мегуфт. Нами кори давлат дамондам, саҳар мерафтам, бега будам, корум ҳолум фақат гиря, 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 азоб, рашк. Натавонистед фаромӯш карда? Не, натонистем. Баъд чӣ хел шуд, яке якбора ана ҳамон меҳру аз дилатон кандида партофт? Ҳамин худам то ҳозир, Рустамҷон, дар ҳаяҷон мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамоем, ки ма дар фикр мекунам, дар ҳаёт, дар зиндагӣ барои мара ягон зод нест, на падар, на модар, на ака, на ягон. Ма ҳамонро медидим, барои ма тамом, мегуфтам, ҳаёти ма. Шумо зиёд дӯст доштаед? Ма беҳад аз зиндагии шавҳарамро дӯст. Дӯстдории худро нишон медодед? Не, ки ҳамин хешид, ки дили ман резкий монд. То ҳозира ма ҳаяҷон даем, ки ма чӣ хел дили ман резкий монд. Бовар надоштед, ки аз ӯ даст Бовар мекашад? надоштам, соф бовар Имрӯз надоштам. суроғатон мекунад? О, занг мезана, фарзандоша хушрӯ нигоҳ мекунад, суроғ мекунаву дигар мада нест. Ва охирун сухане, ки аз ҳамин таҳти дил шумо баҳри гуфтанед, чи аст? Хай, чӣ мегӯям, ака, дар куҷое боша, Худованд дига, ака, тану сиҳат, саломат боша. Ай дасти ма дига чӣ мея? Боз хубӣ мехоҳед? Бале, ба ман гандагӣ накарда ку. Хай, ака, рашк. Мисли баъзеҳо дуои бад намекунед? Не, не, Худованд дар ки ҷое боша, вақтиш хуш боша, дар ки ҷое боша. Бовар доштед, ки рӯзе аз шумо меравад? Боварӣ доштам, Рустам. Боварӣ доштед? Вақте ки ман амира гирифтан дар шавҳарамро, падар модарам гуфт, ки хуб фикр ки, барое ки ин рӯз мешава, ки мерава, маълумае, ки мақсад мерава. Гуфтам, не, намерава, гуфтам, не, ки ам ба гапи падару модарам омад, рафт. Муҳоҷирони азиз, ҳуҷҷатҳоятон буд шудааст, намедонед, ки ҳуҷҷатҳои худро сари вақт дар куҷо тахт кунед. Ман ба шумо як одами боваринокро тавсия медиҳам, ки 2 сол шуд бо мо ҳамкорӣ мекунад. Ширкати Баха метавонад дар як муддати кӯтоҳ ҳафта ҳуҷҷатҳои шуморо аз хати сарҳад гузаронда, шуморо ба манзилатон расонад. Занг занед фақат. Дар ҳақиқат сахт аст, вақте ки бо як самимият чашм мекушоӣ, як нафарро дӯст медорӣ ва ҳамон дӯст медоштанат рӯзе хонаву даратро тарк мекунад ва дунболи ишқи дигар меравад ва ҳатто дигар наметавонад, ки ҳамон муҳаббат дубора пайваст гардад. Чунки дилҳо мешикананд. Беҳуда намегӯянд, ки шишае, ки бишкаст, пайваст кардан мушкил аст. Аз ҳамин хотир мо дарди марворидро аллакай пай мебарем ва ӯ сабр мехоҳем дар ин рӯзҳои сангину душвор ва Худо кунад, ки боз бахти арзандае насиби шумо шавад. Хай, баъде ки аз шавҳарам ҷудо шудем, ба тай дига хай шавҳар баромадам, ба ӯ 2 сол зиндагӣ кардам. Фикр кардам, ки бо и ай уда бадтар буд. Аз барф ба жола мегӯям, аз жола ба ай барф. Борон ба барф задем, мега, ай барф ба борон задем. Ман хеле шудам иш бо фикр кардам, ки ай уда бадтар буд барои дар ҳаёти ман. Яъне ки пияндар ҳеҷ вақт ҷои падарро намегирад. Не, духтарома нағз надид, духтарома шум дид. Ҳамин чиз сабаб шуд? Ҳамин сабаб шуд дар зиндагимо. Агарни зиндагимон соз буд, хатиш кор мерафтем, хона соз буд, ҳамин кӯдакҳо миёна дар омад, ҳамин кӯдакҳои мара нағз надида. Кӯдакҳо чӣ мегуфтанд? Кӯдакҳо: «Очи, қати зиндагӣ мо мебироем, мерем хонаи дадаи худмон». Пешниҳоди сахт ба модар. Ҳамин фақат як гапа мегуфт духтари калоним: «Очи, агар қатиам зиндагӣ мо мебироем, мерем хонаи дадам». Шумо дар дуроҳа монда будед, чун ин мардро ҳам дӯст медоштед, фарзандонатонро зиёдтар дӯст медоред. Кадомашро интихоб кардед? Интихоб барои шумо осон буд? Интихоб барои ман осон чӣ буд, ки ман фарзандома выбрать кардам. Ман фарзандома дӯст медорам. Яъне ки шумо барои фарзандонатон шуда аз баҳри шавҳар гузаштед. Баъд ҳам иш бо уда бадтар буд дар латку. Яъне ки боз ҳам дилатон шикаст, аз мард ҳамин дар дилатон монд. ҳаёт Наргиса мешиносена, шоира Наргиз? Бале, Наргиз. Як шеъри зиндагим навистагия, беҳад шераки чиайда, аммо кай бирам пешаш, баъд ҳамин шеъра мехона барои ма, ӯ гиря мекунам. Симои шумо ба симои хонуме, ки дар интернет аллакай ном ба номаш аст, Суман, хеле ҳам монанд аст. Бо Суман чӣ робита аст? Ман да Хештабор? Кадом не, ман да ҳамин гапро бировардӣ. Ман да кадом тарабхона бирам, ки кор кунам, мега: «Хоҳарта ё апата Суман чӣ мешавад туда?» Монанд дар ҳақиқат. Мегум: «Не, Суман беҳтарин дӯсти ман аст, Шинос санъаткор ҳастед? аст». Бале, қати Суман духтараки хубай, салом алейкум. Хештабор не? Не, якам шаҳрием да, қирғанем, хеле хештавор нестем, ки ман кадом ҳамин тарабхонаое, ки бирам кор кунам, ҳамин гапа мара Аробаи зиндагии ҳар як нафарро худаш медонад, ки кӣ мекашад. Дар зиндагӣ аробаи зиндагиро кӣ мекашад, мехӯронад, мепӯшонад Дар фарзандонро? зиндагӣ аробаи зиндагиро худам мекашам. То ба ҳол? То ҳозир, ай соли 2020 чӣ дошта будам, то ҳоло худам. Барои шумо осон аст? Барои ман осон нест. Барои кадом зан осон? Барои ҳамаи зан қина дар зиндагӣ. Зан метавонад, ки ҷои мардро пур кунад ва фарзандонро хуб тарбия кунад ё ин ки Бале. не? Ҳаста, заное ҳаста, баъзе мардакҳои Мардҳое ҳастанд, ки ба фарзанд хӯрондану пӯшондан, мақсад, ки зурашон намерасад, вале занҳое ҳастанд, ки Хак, дигаша ман намедонам. Ман дар зиндагии худам, фарзандома, ҳам мардам, ҳам зан. Имрӯз ҳам кор мекунед дар маориф, дар соҳаи маориф? Не, ман ҷо бас кадаги. Ман соли 2021 дар санъатам. Имрӯз овозхон ҳастед? Бале, ман аз кӯдаким нағз медидама. Ҳамин шавҳарам ба дига биромад, дига шавҳар кардам. Агар ман фақат мефтам, институт санъат месупорам. Қадамҳои нав гузоштам, иншолло, Худованд, ай 26-уми ҳамин моҳ хеле чӣ дидагим да. Сурудҳои нав эҷод кардем? Бале. Рости гап, ман бо Наргиз ва Орзу Исоев шуморо зуд зуд ва тез тез дар ҳар ҷо мебинам. Бо онҳо чӣ муносибат доред? Магар хештаборед? Не, ба Наргиз шоира аст, Орзу Исоев ровӣ ҳастанд, бар зами ин шоири муваффақ ҳастанд. Шумо бо онҳо чӣ робита доред? Ман ба о дӯстӣ робита дорам, дигар ҳеҷ робита надорам. Ҳам барои ман беҳтарин. Ин дӯстӣ ба хотири чӣ аст? Шеър навиштану тарона? Бале. Оҳанг, ҳаминҳо? Шеърҳо ҳам. Баъд апаи Наргиз барои ман беҳтарин зан аст дар ҳамин ҳаёт. Ҳар нафаре, ки аз дафтари эҷодҳои Наргиз ва Орзу Исоев суруд интихоб карда, оҳанг сароидан, ман фикр мекунам, ки имрӯз миёни ҷомеа шинохтаанд. Ва шумо бовар доред, ки сурудҳое, ки эҷод кардем, аз онҳо гирифтед, номи шуморо баланд мебардорад? Бале, бовар дорам. Аввалаш Парвардигор Худованд, иншалло, Худо. Дастгириашон чӣ гуна аст? Чӣ Беҳтарин маслиҳатҳо аст медиҳанд? барои ман. Маслиҳат медиҳанд? Маслиҳат медиҳад апаи Наргиз ман. Фақат нагӯед, ки продюсери ман дар соҳаи санъат Наргиз Не. аст. Не, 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 оли не. Хай, баъде ки ку клип байдакон бироя, баъд худам фикр мекунам. Беҳтарин. Имрӯз чӣ маҷбур сохт, ки сароянда шавед? Алами бахти шикаста ё ин ки чизи дигар? Фақат росташро гӯед. Яке якбора сарояндагиро пеша кардед баъд аз шикасти зиндагӣ. Ин чӣ сабаб дошт? Не, ман ҳам вақте ки соли 2011 мактаби миёнаро буд кардам, баъд дар донишгоҳ супордандам, баъд дар институти санъат месупордам. Хурдин беҳад дӯст медоштум да ҳамин санъата. Ӯ соли Манижа Давлатова баромада буд, аям сол ман беҳад дӯст медоштум, ки мара падару модарам, аком розӣ нашид, санъата розӣ нашиданд. Чӣ, ҷангу ҷанҷол карданд, иҷоза надоданд? Иҷозат надоданд. Чӣ гуфтед шумо, мубориза Ман гуфтам, набудед? ки институти санъата месупорам, мехонам. Не, розӣ нашиданд, ягон аком розӣ нашид. Ҳатто зери мушту лағат гирифтанд? Не, ам хел гуфтанд, ки не, ба донишгоҳи Носири Хисравда. Дар ҳамон ҷоятон? Қирғандо, Бохтарда, ҳамонҷо хондум баъд. Дар соҳаи? Ҳуқуқшинос хондум. Ҳуқуқшинос, имрӯз овозхон. Хато накунам, муддати 4 сол аст, ки дар ҳамин соҳаи санъат кору фаъолият мекунед. Аз нони санъат, мақсад, ки зиндагиятонро пеш мебаред. Ягон суруде чаро то имрӯз набаровардед, ки ном ба ном шуморо шиносанд? Шояд бисёриҳо савол диҳанд, ки чаро сурудҳоят миёни мардум шинохта намегардад. Ҳамин хел аст? Бале, бисёриҳо савол медиҳад, ки барои чӣ ту санъата пеш намебарӣ, барои чӣ ягон суруди худакта намекунӣ, чӣ намекунӣ. Ман ами 2 соле, ки баъд аз шавҳарам ҷудо шудам, 2 сол қатъӣ гуфтам, ку зиндагӣ карда будам, яй уда гузаронмон, ку ами одам вообще ами санъати маро дӯст надошт. Ма худтон озӣ гуфтем, ки шумо ба Орзу Исоев, ба Наргиз чӣ робита доред, ширакҳои маро ҳам навистеса дабарма. Не, вообще-то. Сурудҳо дар васфи кадом мавзӯъ ҳастанд? Падар, модар, ишқ? Не, якташ дар васфи бачакҳои ёвонай. Бачаҳои ёвон, аҳсан. Дуюмаш? Якташ дар зиндагӣ. Зиндагӣ, шикасти Не. дарди дили худтон. Хай, баъд барои наврӯзичара ният дорем, ки ягон шираки хушрӯ дар наврӯзӣ бирорем. Агар дар он саҳми Орзу Исоев ва Наргиз бошад, ман фикр мекунам, ки суруд хуб аст. Бале. Ташаккур. Ва шумо бештар дар саҳна бо либосҳои миллӣ баромад мекунед, ки бо либосҳои аврупоӣ? Не, бисёр вақт ба либосҳои миллӣ баромад мекунам, беҳад дӯст медорам. Шумо гуфтед, ки Фикр мекунам, ки ами ҳамаи зана ами миллӣ бо мезеба. Либоси миллӣ. Ман худам дӯст медорам миллиро. Ташаккур. Гуфтед, ки суруд дар васфи бачаи ёвонӣ пешкаш мегардад. Ин бачаи ёвонӣ кист? Ин шахси хушбахт кӣ бошад, ки Ту чӣ ба рустами хабара кофтести? Ман нафареро, ки меҳмон кардам, ҳатман онҳо мегӯянд, ки як бачаи ёвонӣ дар паҳлӯям аст, ё ки дӯсташ медорам, ё ки ёрдамон мекунад, ё ки як бачаи қурғанӣ беҳад ба ман маъқул аст, ман мехоҳам дар васфи ҳамон суруд эҷод кунам. Шояд ин сирри ҳамин чизро дар бар дорад, шояд ҳамин аз шумо монанд аст. Дабар ман наметавонам, ака. Дар баратон ҳамчун сарпараст дар баратон кӯмак мекунад, ё ки ҳамчун ишқ, муҳаббат, дастгирӣ ҳаматарафа? Ҳамчун муҳаббат, ишқ. Айни ҳол моро тамошо мекунад. Майли, ба иҷозати худаш омадагӣ мохе. Дӯсташ медоред? Фикр кардам, ки дар зиндагӣ ҳамин шикастиҳое, ки хӯрдум, Ҷои ҳамаро пур кард. Пур кард ҳамаро. Харҷ мекунад? Ҳамаро мекунад. Вақте ки мо бо ҳамдигар шинос шудем, шитем, гап задем, гуфт, ки ма мехоҳӣ, ки ту дар ҳамин санъат як чизи шае, ки тура бишиносанд, мақсад, қадр кунанд, як ҷо файродат кунанд. Ба ман гуфтам: «Кира намефура хеле ҷо?» Гуфтам: «Мара мефура». Гуфтам: «Мақсад, ки шароити ман нест, ман кӯдакома ила нигоҳ мекунам». Гуфтам. Гуфт: «Ай ҳамин рӯз иборатан ман дар бари тиям». Хай, шукронаи Аллоҳ, апай Наргиз мешиноса, апай Наргиста бурдагим, шерово навистанд. Хай, ки то ҳоло дар бар май. Марворид, ташаккури зиёд, ки меҳмони барномаи мо шудед, сухани моро нашикастед, ва таманно мекунем, ки ҳамеша пешравӣ кунед, ҳамеша сарбаландона дар роҳи санъат муваффақиятро ба даст биёред. Раҳмат, Рустамҷон. Ташаккур. Барномаи мо унвон дошт «Рӯбарӯ». Меҳмони мо буданд Марворид. Тансиҳату хотирҷамъ бошед, тамошобини азиз, то барномаи дигар, хайр.